Assalomu alaykum do'stoni aziz, nomi man Ayub. Chiqib ketina va'da bo'libdiki, номери картаки наомондагиай иқболи шумо назатиёи террористои запрещено дар ватани азизи мо шумо мардими шарифи O'zbekiston. И дар Российская Федерация телеграммашона бисёр ҷошта перевод кардем ки зидди Российская Федерация гап мезананд. Аризамона қабул кардам. Ман дар Facebook панч мекунам. Дӯстони азиз, насиб боша кӯшиш мекунам, агар физически натонам эфирмона пагаи дига дам мемонам. Барои ки як поиз маъқи мондам, саҳар соатои 8:40 фақат Самара да мешавам. Бо соатои 9 кор биромадан дар кор аст. Эҳтиёт бошен ҳамватанони азиз. Насиб боша ай МВД ответ омагӣ аст. Именно барои телеграммаи назатиёи террористо, именно телеграммаи иқболи шумо вчерашний. Чика метарак менависем, фикр карда бинависем. Зинда бошед.